مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзуратҳо менамоем. дар студия бо шумо ману чеҳр маҳкамзода ва савсан ғайёрзода. имрӯз дар барнома тоҷикистон кишвари пешсафу ташаббускор дар саҳнаи ҷаҳонӣ, кишваре ки аз минбари созмони милали муттаҳид то саҳнаҳои ҳамкориҳои минтақавӣ садои сулҳ, ҳамдилӣ ва рушди устуворро баланд месозад. тоҷикистон кишвари нерӯи бузург ва ояндаи равшан бо захираҳои ғании гидроэнергетикӣ ва рушди босуръати соҳа кишвар ба яке аз пешсафони истеҳсоли нерӯи сабз табдил меёбад. иродаи қавӣ ба хотири фардои дурахшон. тоҷикистон рамзи бунёдкорӣ ва пешрафти пайваста. имрӯз кишвар бо суръати тоза симои худро дигар мекунад. иншооти нав, кӯчаву хиёбонҳои замонавӣ ва марказҳои муосир паёми рушд ва ободиро мерасонад. ҳар сохтмон қадаме ба сӯи фардои беҳтар. имрӯз ҳар ниҳоле ки шинонда мешавад рамзи муҳаббат ба ватан ва масъулият дар назди наслҳои оянда аст. маъракаҳои сабзгардонӣ ва ободонии муҳити зист симои мамлакатро зеботару фараҳбахштар месозанд. идомаи корҳои сабзгардонӣ дар кишвар. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. имрӯз сарвазири кишвар қоҳир расулзода дар шаҳри кӯлоб ҷаласаи корӣ баргузор намуд ки дар он роҳбарони вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳои вилоятиву шаҳрӣ ва фаъолони шаҳр иштирок намуданд. сеюми март дар шаҳри кӯлоб сарвазири кишвар қоҳир расулзода ҷаласаи корӣ баргузор намуд ки дар он роҳбарони вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳои вилоятиву шаҳрӣ ва фаъолони шаҳр иштирок намуданд. дар ҷаласа натиҷаҳои рушди иҷтимоии иқтисодии шаҳр дар соли 2025 мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. таъкид гардид ки бо мақсади таъмини рушди устувори иҷтимоию иқтисодии шаҳр ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри кӯлоб барои солҳои 2020-2025 қабул гардида буд ки мутаассифона ба таври дилхоҳ иҷро нашуд. ғайр аз ин соҳаи саноати шаҳр бо як қатор мушкилиҳо рӯбарӯ аст. ҳоло 5 корхона аз ҷумла корхонаи воҳиди давлатии зари кӯлоб ва ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Суматра СТК, Ваҳдат Текстайл, Ресандаи кӯлоб ва Элдорада аз фаъолият боз мондаанд. бо таҳлили вазъи мазкур сарвазири кишвар барои дар фурсати кӯтоҳтарин ба кор даровардани ин корхонаҳо ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. ҳамчунин таъкид шуд ки ба истифодаи пурраи имкониятҳои шаҳр дар ҳамаи соҳаҳо аз ҷумла ҷалби бештари сармояи хориҷӣ, бунёду барқарор намудани корхонаҳои саноатӣ, сохтмони муассисаҳои нави таълимӣ, зиёд намудани шумораи ҷойҳои корӣ, беҳсозии инфрасохтори сайёҳӣ, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои нав ва таъмини афзоиши истеҳсоли маҳсулоти саноатию кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда шавад. ҳамчунин сарвазири кишвар қоҳир расулзода масъулонро вазифадор намуд то барои иҷрои саривақтӣ ва бо сифати дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати тақвият бахшидани корҳои ободонию созандагӣ, сарфаи нерӯи барқ, истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигию саҳроӣ масъулияти бештар дошта бошанд.
имрӯз президенти бонки осиёии рушд муҳтарам Масату Канда бо сафари корӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти бонки осиёии рушд ва ҳайати меҳмононро муовини якуми сарвазири кишвар Ҳоким Холиқзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. ҳоло дар Тоҷикистон тақрибан 20 лоиҳа бо ҳаҷми умумии 914,7 миллион доллар бо маблағгузории Бонки Осиёи рушд амалӣ карда мешавад ки 19,5% ҳаҷми умумии сармоягузории давлатиро ташкил медиҳад. Ин нукта 3 март дар мулоқоти муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода ва президенти Бонки Осиёи рушд Масато Канда иброз гардид. таъкид шуд ки ин лоиҳаҳо бахшҳои гуногун аз қабили нақлиёт, энергетика, кишоварзӣ, таъминоти об, тандурустӣ, маориф, рақамикунонӣ, сайёҳӣ, бахши молиявӣ ва ғайраро фаро мегиранд. аз оғози фаъолияти Бонки Осиёи рушд дар Тоҷикистон бонк тақрибан 200 лоиҳаро ба маблағи 2,9 миллиард доллар муваффақона амалӣ кардааст ки беш аз 2,4 миллиард доллар он ҳамчун грант мебошад. ин саҳм ба рушди иҷтимоию иқтисодии кишвари мо таъсири назаррас расонида шарикии моро тақвият медиҳад. тавре таъкид гардид бо вуҷуди таъсири омилҳои беруна ва сатҳи баланди номуайянӣ бо шарофати ислоҳоти пайваста иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои охир ба рушди устувор ноил гардида, сатҳи таваррум дар ҷамбасти сол ба 3,5% баробар шуд ки бозгӯии сатҳи баланди суботи макроиқтисодӣ дар кишвар мебошад. ҳоким Холиқзода изҳор намуд ки Бонки Осиёи рушд дар кишвари мо дар татбиқи лоиҳаҳо дар бахши нақлиёт, навсозии роҳҳо, марказҳои нақлиёт, логистика ва баландбардоштани самаранокии онҳо фаъолона иштирок менамояд. ба таъкиди мусоҳибон Бонки Осиёи рушд инчунин лоиҳаи аз пиряхҳо то хоҷагидоронро роҳбарӣ менамояд. ҳаҷми умумии маблағгузории он 3,5 миллиард долларро ташкил медиҳад ва дар 9 кишвари Осиёи марказӣ ва ҷанубӣ амалӣ карда мешавад ва Тоҷикистонро ҳамчун давлати озмоишӣ ба ин тарҳ ворид намудааст. бонк ҳамчунин лоиҳаи навсозии шоҳроҳи Гулистон-Кӯлобро якҷоя бо Бонки сармоягузории инфрасохтори Осиё ки арзиши умумии он тақрибан 80 миллион доллар ва 60%аш саҳми Бонки Осиёи рушд аст, дастгирӣ мекунад. дар анҷоми вохӯрӣ ба татбиқи стратегияи Бонки Осиёи рушд барои Тоҷикистон ки солҳои 2026-2030-ро дар бар мегирад расман оғоз бахшида аз татбиқи муваффақонаи стратегияи шарикии мамлакат барои солҳои 2021-2025 ва аҳамияти қабули стратегияи нав барои солҳои 2026-2030 изҳори қаноатмандӣ намуданд. стратегияи нав афзалияти асосии Тоҷикистонро барои ноил шудан ба рушди устувор бо таваҷҷуҳи махсус бо дастгирии лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар бар мегирад. имрӯз ҳамчунин раиси девони вазирони Туркманистон Тангригулӣ Атахалиев ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи 14-уми комиссияи муштараки байни ҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркманистон ба Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе раиси девони вазирони Туркманистон ва ҳайати ҳамроҳонашро муовини сарвазири кишвар Сулаймон Зиёзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 14-уми комиссияи муштараки байни ҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркманистон оид ба ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва илмию техникӣ баргузор шуд. дар ҷаласа муҳимтарин масъалаҳои марбут ба раванди ҳамкорӣ байни ду кишвари дӯст баррасӣ гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 14-уми комиссияи муштараки байни ҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркманистон оид ба ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ ва илмию техникӣ ба кори худ оғоз намуд. ҷаласа таҳти раёсати ҳамраисони комиссия муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёзода Сулаймон ва муовини раиси девони вазирони Туркманистон Тангиргулӣ Атахалиев баргузор шуд ва дар он намояндагони вазорату идораҳои марбутаи ду кишвар иштирок доштанд. дар ҷаласа таъкид шуд ки бо иродаи сиёсӣ ва ҳидоятҳои роҳбарияти олии ду давлат Эмомалӣ Раҳмон ва Сердар Берди Муҳаммедов муносибатҳои дӯстона ва шарикии созанда миёни Тоҷикистон ва Туркманистон пайваста густариш меёбад. иштирокчиёни ҷаласа ба муҳимтарин масъалаҳои ба раванди ҳамкориҳо тақвият диҳанда таваҷҷуҳи бештар зоҳир намуданд. ҳолат ва дурнамои рушди тиҷоратии иқтисодӣ, афзоиши гардиши мол,
тавсеаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои нақлиёту коммуникатсия, энергетика ва захираҳои об, саноату сохтмон, кишоварзӣ, маорифу илм, тандурустӣ ва саноати тиббӣ, авиатсияи гражданӣ, инчунин густариши робитаҳои фарҳангӣ, гуманитарӣ, ҷавонон ва варзиш дар меҳвари гуфтугӯҳо қарор доштаанд. зарурати таҳкими подияи ҳуқуқию шартномавии муносибатҳои тарафайн ҳамчун омили муҳими рушди устувори ҳамкорӣ арзёбӣ шуд. таъкид шуд ки гардиши савдо байни Тоҷикистон ва Туркманистон дар соли 2025 ба $43.1 миллион баробар гардид ки нисбат ба соли 2024 17.1% афзоиш ёфтааст. ин нишондиҳанда гувоҳи тамоюли мусбати рушди равобити иқтисодӣ ва истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда байни ду давлат мебошад. нишаст дар фазои дӯстӣ ва ҳусни тафоҳум баргузор гардида ҷонибҳо изҳори иттминон намуданд ки ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ, илмию техникӣ ва фарҳангӣ дар оянда низ бо маром густариш хоҳанд ёфт. ғамхорӣ нисбат ба занону модарон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумат ба шумор меравад. дар солҳои соҳиб истиқлолӣ барои фароҳам овардани шароити мусоиди кору зиндагии занон, дастгирии ташаббусҳои онҳо ва ҷалби ҳарчи бештари занон ба идоракунии давлатӣ тадбирҳои муассир амалӣ гардиданд. бахшида ба рӯзи модар дар шаҳри Душанбе чорабиниҳои идона баргузор гардиданд. гузориши ҳамкорони мо. занону модарон нигини пурҷилои тоҷи миллатанд. таҳти ҳамин унвон дар шаҳри Душанбе ҳамоиши идона бахшида ба рӯзи модар баргузор гардид. дар чорабинӣ муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабон Мансурӣ, намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва доираи занону духтарони фаъол иштирок намуданд. зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолият ва иштироки васеъи занон дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии мамлакат заминаи устувор гузошта шуд. дар идомаи ҳамоиш таъкид карда шуд ки имрӯз занони тоҷик дар ҳама соҳаҳо аз ҷумла идоракунии давлатӣ, маориф, тандурустӣ, соҳибкорӣ ва кишоварзӣ фаъолияти пурсамар доранд. модар рамзи ҷовидонаи меҳру вафо ва идомабахши насли инсон мебошад. ӯ аввалин шахсест ки бо муҳаббати пок ва меҳрубонии бекаронаш дар қалби тифли худ хислатҳои неки инсониро парвариш дода, ӯро ба шоҳроҳи зиндагӣ роҳнамоӣ менамояд. дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри Душанбе бо мақсади гиромидошти манзалату бузургии зан модар дар ҳошияи чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба рӯзи модар чорабинии пуршукӯҳи фарҳангӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи исмоили сомонӣ, занону бонувони фаъол ва аҳли ҳунару фарҳанг иштирок намуданд. дар ибтидои чорабинии ҷашнӣ қайд гардид ки зан модар чун отифаи зиндагӣ роҳнамову роҳкушост, бо ҷасорату матиниродагӣ ва ғояҳои созандаву бунёдкорона дар рушди соҳаҳои муҳими ҷомеа, таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ ва ватандӯсту хештансинос саҳми бағоят бузург дорад. имрӯз бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дастгирии занону бонувон дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ба назар мерасад ва имрӯз занону бонувон дар тамоми сохторҳои гуногуни ҷомеа фаъолият доранд. ғамхории доимӣ дар ҳаққи занону бонувон, дастгирии пайвастаи ибтикороти созандаи онҳо, фароҳам овардани заминаву имкониятҳои мусоид барои амалӣ гардидани иқдомоти неку ободгаронаашон натиҷа ва баёнгари ҳамин сиёсат мебошад. ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия барои иштирокдорони чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ бо суруду таронаҳои дилнишин ва саҳнаҳои ҳаҷвию тарбиявӣ пешниҳод намуда, хотири онҳоро болида гардониданд. бархурди тамаддунҳо, ташвишҳои умумибашарии марбут ба иқлим ва гуногунандешӣ дар сиёсати геополитикӣ аз ҷумлаи падидаҳое мебошанд, ки марбут ба ҳазорсолаи нав аст. равандҳои ҷаҳонишавӣ ва сиёсати муваффақ. инак принсипи дарҳои кушода, ки асоси сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад, аз ҳадафҳои беҳамто хоса дурандешии пешвои тоҷикони ҷаҳон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъмини некуаҳволии мардум манша мегирад. шарҳи Фахриддини Муҳаммад Юсуф.
принсипи сулҳофарӣ ва таъмини осоиши башарият асоси сиёсати ҷумҳурии тоҷикистон дониста мешавад ки аз ҳадафҳои беҳамто хосат дурандешии пешвои тоҷикони ҷаҳон президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳри таъмини некуаҳолии мардум манша мегирад. эмомалӣ раҳмон нақш ва таҷрибаи сулҳофарӣ ва таъмини саодати башарият ҳадафи ягонаву самаранокест ки имрӯз аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар пешбурди сиёсат дар сатҳи байналмилалӣ пеш гузошта шудааст. президенти муҳтарами ҷумҳурии тоҷикистон соли 2024 24 сентябр аз минбари созмони милали муттаҳид баромад карда таклиф пешниҳод намуданд ки қабули 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда бо қадномаи махсус қабул карда шавад. бисёр як таклифи саривақтӣ ва як таклифи бисёр хубе буд. пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз рӯзи нахустин ба ҳайси раҳбари давлат интихоб шуданашон барои мардуми тоҷикистон ва умуман барои мардуми дунё он хизматҳое ки пешвои маъзами миллат барои барқарории сулҳ дар ҷумҳурии тоҷикистон ва дар минтақаи осиёи марказӣ карданд, ин ҳаддаи беҳтарини пешвои миллат барои мардуми тоҷик ва барои мардуми кулли осиёи марказӣ аст. дар шароити ташвишовари ҷаҳони муосир умумияти ҳадафу вазифаҳое ки дар назди давлатҳо пеш омад зарурати рушду таҳкими муносибатҳои байни ҳамдигариро бар пояи дӯстӣ эътимод ва ҳамкории судманд бояд татбиқ созанд. ин аст ки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон борҳо аз минбари баланди созмони милали муттаҳид баромад карда таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳалли мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ ва дигар қазияи давлатҳо, масъалаҳои мубориза бо терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир, ҳалли рушди нобаробари давлатҳои ҷаҳон, масъалаи таъминоти оби тоза ва ғайраҳо ҷалб намуданд. шурӯъ аз соли 2000 аз ҷониби сарвари давлат ташаббусҳои пай дар пай дар масъалаҳои экологӣ аз ҷумла дар масъалаҳои марбут ба соҳаи об пешниҳод гардид ки ин ташаббусҳо ҷумҳурии тоҷикистонро ҳамчун давлати ҳамчун як кишвари пешоҳанг ва ташаббускор дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намуд ва ин боиси ифтихори ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон аст ки имрӯз бо ташаббуси сарвари давлат ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми дунё ҳалли масъалаҳои экологие ки аз тарафи ҳукумати кишвар пешниҳод гардидааст мавриди таваҷҷӯҳи созмонҳои байналмилалӣ гардидааст. бояд гуфт ки дар заминаи умумияти ҳадафҳо ва мавқеи устувор дар ҳалли масъалаҳои минтақавию байналмилалӣ тоҷикистон бо роҳбарии оқилонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон яке аз кишварҳои фаъол шинохта шуд, зеро сиёсати хориҷии тоҷикистон роҳи самараноку санҷидашуда прагматикӣ ва воқеъбинона дар амал буда бо пазироии меъёрҳои эътирофшудаи байналмилалӣ, эҳтироми манфиатҳои шарикон, риояи қатъии манфиатҳои миллӣ дар тамоми фаъолияти дипломатӣ дар мадди аввал аст. ҷумҳурии тоҷикистон ба шарофати сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон тавонист бо равиши хоси дипломатияи худ ҳамчун як кишвари фаъол ва таъсиргузор дар ҳалли масоили глобалӣ шинохта шавад. саъю талоши пайгиронаи пешвои миллат барои таъмини сулҳу субот ва сарҷамӣ дар ҷаҳон нодир ва арзишманд баҳо мегирад ва имрӯз аз лиҳози назариявӣ ва ҳам аз нигоҳи амалӣ ба сарвати илми сиёсатшиносии ҷаҳонӣ мубаддал шуда мавриди омӯзиш қарор дорад. дар доираи ҳамкориҳои байналмилалӣ ва ҷиҳати тарғиби соҳаи сайёҳӣ гурӯҳи эҷодии барномаи телевизионии павара на калёсах аз шабакаи якуми телевизиони давлатии Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. ин сафар барои наворбардории ду нашри барнома дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ва шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд пешбинӣ шудааст. гузориш дар ин хусус. ташрифи гурӯҳи эҷодии барнома дар ҳамкорӣ бо ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сурат гирифт ки ин ҳамкорӣ барои инъикоси табиату инфраструктураи сайёҳӣ ва табодули таҷрибаи журналистони ду кишвар аҳамияти хоса дорад. барномаи павара на калёсах яке аз барномаҳои маъруф ва муваффақи шабакаи якуми Россия аст ки дар шакли саёҳати гастрономӣ таҳия шуда дар он ошпазҳои машҳур аз Москав ба шаҳрҳо ва минтақаҳои гуногуни Россия ва кишварҳои ҳамсоя монанди Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон ва Узбекистон сафар карда бо тарих, фарҳанг ва хӯрокҳои маҳаллӣ шинос мешаванд. Мы впервые в вашей стране, впервые в Таджикистане и, естественно, впервые в Душанбе. Нас с Димой просто поразила за несколько дней красота и вашего города, и вашей природы. И самое главное, гостеприимные, очень доброжелательные люди. Просто потрясающе.
ҳадафи асосии барнома тарғиби таомҳои анъанавӣ, кашфи ҷолибиятҳо ва ҳавасмандкунии сайёҳон тавассути омӯзиши гастрономия ва фарҳанг аст. Дар ҳар нашр ошпазҳо бо маҳсулоти беҳтарини маҳаллӣ кор карда таомҳои муаллифӣ эҷод мекунанд ва дар ниҳоят дар як рақобати ошпазӣ ширкат меварзанд, ки дар он сокинони шаҳр таомҳоро чашида барандаро интихоб мекунанд. Наша программа существует уже почти 4 года. 4 года мы возим 2 поваров из разных городов России по регионам нашей страны. Вот выезжаем иногда за пределы для того, чтобы ребята познакомились с регионом, с городом, с продуктами, а потом смогли все свои впечатления вложить в блюда, которыми они угощают местных жителей. ин шакл на танҳо диққати тамошобинонро ба таомҳои миллӣ ҷалб мекунад, балки ба тарғиби сайёҳат ва фарҳанг мусоидат менамояд, зеро ҳар саҳнаи барнома бо фаъолиятҳои гуногун, сайругаштҳо ва шиносоӣ бо фарҳангу маҳсулотҳои маҳаллӣ ҳамроҳ аст. Барнома дорои нақлиёти махсуси худ, як футрак нақлиёти дорои ошхона аст, ки дар ҳар минтақа нишони ҳамон шаҳру ноҳия насб мешавад. Ин унсур барномаро боз ҳам ҷаззобтар мегардонад, зеро футрак ҳамчун рамзи сафар ва омӯзиши фарҳангҳо хидмат менамояд. Наша программа – это гастрономическое, кулинарное просвещение. Мы рассказываем про города России, про города ближнего зарубежья, как СНГ, дружественные с Россией. И, конечно, наконец мы доехали до Таджикистана, до Душанбе. Дальше мы поедем в Худжан. Аз як тараф барнома ба тамошобини рус имконият медиҳад, ки бо фарҳанги хӯрокпазӣ ва зебоиҳои Тоҷикистон шинос шаванд. Аз тарафи дигар, журналистони тоҷик метавонанд аз таҷрибаи ҳамтоёни русӣ дар таҳияи барномаҳои сайёҳатӣ ва гастрономӣ омӯзанд, ки ин ба рушди расонаҳои миллӣ мусоидат мекунад. Чунин ҳамкориҳо дар шароити ҷаҳонишавӣ барои тарғиби фарҳанг ва иқтисодиёт муҳиманд, зеро соҳаи сайёҳӣ яке аз соҳаҳои афзалиятноки Тоҷикистон ба шумор меравад. шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ на танҳо як достони қаҳрамонӣ, балки як манбаи муҳими таърихӣ, фарҳангӣ ва маънавии миллати тоҷик буда, дар тарбияи маънавӣ, худшиносӣ ва эҳсоси ифтихори миллӣ нақши бузург дорад. шаҳомат ва шӯҳрати шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ таҳти ҳамин унвон дар донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон ҳамоиши илми адабӣ баргузор карда шуд. таваҷҷӯҳ намоед. дар донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон ҳамоиши илми адабӣ таҳти унвони шаҳомат ва шӯҳрати шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ баргузор гардид. ин ҳамоиш, ки дар ҳошияи иқдоми наҷиби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати эҳёи тамаддуни миллӣ бо интишори шоҳасари безаволи Ҳаким Фирдавсӣ шоҳнома ва тақдими ӯ ба ҳар як хонадони тоҷик роҳандозӣ гардид, дар он ҳайати устодону кормандон ва донишҷӯён иштирок доштанд. баромадкунандагон аз арзиши таърихию фарҳангии осори безаволи шоҳнома ёдовар шуда таъкид карданд, ки ин шоҳасари ҷовидона дар тарбияи маънавӣ, худшиносӣ ва эҳсоси ифтихори миллӣ нақши бузург дорад. гуфта шуд, ки дар тӯли ҳазорсолаи гузашта кам асаре тавонистааст мисли шоҳномаи безаволи Ҳаким Фирдавсӣ ба сарнавишти миллати тоҷик ва кулли форсизабонони ҷаҳон чунин пайванди амиқ ёбад. ин достони қаҳрамонӣ на танҳо таърихи ориёи таборро зинда кардааст, балки ҳуввияти миллиро аз чанголи боди фаромӯшӣ наҷот бахшидааст. ҳамчунин ёдовар шуданд, ки барои миллати тоҷик, ки борҳо дар гирдоби ҳаводиси таърих ва вартаи нобудӣ меафтод, шоҳнома ба ҳайси қалъаи маънавӣ ва китобхонаи зиндаи худшиносӣ хизмати арзанда намуд. ҳамин тавр баромадкунандагон дар мавзӯъҳои андешаҳои тиббии Фирдавсӣ дар шоҳнома, шоҳи номҳо, шӯҳрати ҷаҳонии шоҳнома ва муаллифи ӯ, нашри солҳои қаблӣ ва даврони истиқлоли шоҳнома дар Тоҷикистон ва дигар мавзӯъҳои вобаста ба ҳамоиши имрӯза баромадҳои пурмуҳтаво намуданд. дар охири ин ҳамоиши илми адабӣ донишҷӯён порчаҳоро аз шоҳнома бо маҳорати баланд қироат намуда ба чорабинӣ ҳусни дигар бахшиданд. Салоддин Неъматзода, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. марҳилаи ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ оғоз гардид. Довталабон ҳуҷҷатҳои худро барои интихоби 12 ихтисос, ки дар 5 кластер дарҷ гардиданд, ба бахши минтақавии маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон месупуранд. гузориш дар ин хусус.
шуруъ аз моҳи март марҳилаи ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ ҷараён мегирад. дар нуқтаи ба қайдгирии асосии 0401 вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳамасола зиёда аз 2000 довталаб ба қайд гирифта шуда имкони дохилшавӣ ба муассисаҳои миёна ва олии касбии кишварро пайдо менамоянд. имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ аз ҷониби маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида ҳамчун механизми асосии арзёбии дониши довталабон хизмат менамоянд. мақсади асосии марказ фароҳам овардани шароит барои ҳамаи довталабон, яъне таъмини шаффофият ва адолат дар раванди қабул мебошад. дар баробари ин нуқтаи ба қайдгирии сайёр низ дар 6 ноҳияи вилоят фаъол буда хатмкунандагони ҷамоатҳои деҳоти дурдаст дар маҳалли зисти худ имкони супоридани ҳуҷҷатро доранд. барои довталабон аз ҷониби масъулини бахши минтақавии маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва раёсати маорифи вилоят устодони донишгоҳ оид ба интихоби дурусти равияҳо ва касб маълумоти мушаххас манзур гардид. пеш аз ҳама мо миннатдории хешро ба президенти маҳбубамон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки барои мо хонандагон чунин шароитҳоро муҳайё кардааст. имрӯз мо метавонем барои дохилшавӣ ба муассисаҳои давлатиамон имтиҳон супорем. ин боиси ифтихор ва хушбахтии ҳар як довталаб аст. барои такмил додани дониш маҳорат ва истеъдоди худ бояд таҳсили худро дар донишгоҳҳо идома диҳем. дар рафти қабули ҳуҷҷатҳо ва ба қайд гирифтани довталабон ба онҳо маълумотномаҳо ва буклетҳо тақсим карда шуд. имтиҳонсупорӣ тариқи маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои насли ояндасоз шаффофият ва адолатро дар раванди қабул таъмин менамояд. барои сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Муъминобод бунёди 241 иншоот ба нақша гирифта шуда то имрӯз беш аз 75% нақша иҷро гардид ва корҳо дар ин самт идома доранд. қисмати бештарро иншооти бунёдшаванда бо саҳми соҳибкорон амалӣ гашта истодаанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. дар ноҳияи муъминободи вилояти хатлон сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакатро ҷонибдорӣ намуда дар асоси татбиқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ баҳри ободонии ноҳия ва рушди соҳаҳо саҳми арзанда доранд. оилаи каримовҳо ҳамчун соҳибкорони муваффақу ташаббускор бо дарки масъулияти ватандӯстӣ дар доираи иҷрои тадбирҳои созанда ҷиҳати истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ иқдомоти муҳимеро дар ин самт роҳандозӣ намудаанд ки раванди амалишавии онҳо дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия идома доранд. аз ҷумла бо ташаббуси ин соҳибкорон навсозии пурраи бинои беморхонаи марказии ноҳия ки аз соли 2024 оғоз ёфта буд бо маром ҷараён дорад. корҳои бунёдӣ аз ҷониби ширкати сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Фирӯз Маҳмад иншоот идома дошта инчунин беш аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шудаанд. аз ҷониби сохтмончиён ба сифату суръати корҳои сохтмонӣ таваҷҷӯҳи махсус равона шудааст бо мақсади фароҳамсозии имкониятҳои беҳтари хизматрасонӣ дар бинои беморхона насби лифтҳо низ дар назар аст. токунун раванди таъмиру аз навсозӣ дар қисмате аз иншооти муассиса ба итмом расида шароити мусоиди фароҳам гардида ба таври самаранок истифода бурда мешавад. дар баробари дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкорони ватанӣ низ дар ободонии ноҳия саҳми назаррас доранд. баъди ба анҷом расидани корҳои сохтмонӣ барои кормандон ва ҳам барои беморон шароити хубе фароҳам оварда мешавад. ҳамзамон сарсабзнамоии саҳни муассиса бо таъмини шароит барои фароғату истироҳати кормандону беморон дар назар буда дар ин замина аз ҷониби кормандон низ ба таври доимӣ тадбирҳои ободонӣ амалӣ карда мешавад. дар ояндаи наздик бо иқдоми соҳибкорон мунфаршнамоии роҳи мошингард аз маркази ноҳия то назди беморхона ки масофаи беш аз 1 километрро ташкил медиҳад нақшагузорӣ шудааст. соҳибкорон дар бунёди муассисаҳои таълимӣ низ саҳми фаъол доранд. аз ҷумла дар деҳаи ҳанатароши ноҳия бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 сохта ба истифода дода шудааст. муассиса бо шароити арзандаи таълим муҳайё буда синфхонаҳо бо системаи гармидиҳӣ пайваст мебошад. омӯзгорону хонандагон бо ифтихор аз имкониятҳои муосири фароҳам овардашуда самаранок истифода мебаранд.
зебогии атроф ва сабзу хуррамгардонии фазои берунаи ҳудуди таълимгоҳ низ таъмин гардидааст. инчунин ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои роҳбари давлат соҳибкорон барои бунёди муассисаи томактабӣ низ иқдом гирифтаанд ки айни замон корҳои сохтмонӣ дар таҳкурсии бинои кӯдакистони дар маркази ноҳия бунёдшаванда оғоз гардида тибқи лоиҳа дар масоҳати 4000 метри мураббаъ сохта то моҳи сентябри соли равон мавриди истифода қарор дода мешавад. дар ин баробар ояндаи наздик роҳи мошингарди маҳаллӣ аз назди иншоот то шоҳроҳи марказӣ низ мунфарш мегардад. дар ноҳияи муъминобод 25 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 5 муассисаи таҳсилоти томактабӣ дар 5 соли оянда барои сохта ва истифода додан нақшагузорӣ шудааст. айни ҳол як муассисаи таҳсилоти томактабӣ дар маркази ноҳияи муъминобод аз ҷониби соҳибкори ватанӣ барои на кам аз 300 нафар кӯдакон сохтмонаш оғоз гардидааст. инчунин аз ҷониби ҳамин соҳибкор дар деҳаи ҳанатароши ноҳияи муъминобод бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 12 сохта ба истифода дода шудааст ки имрӯз хонандагон дар беҳтарин шароити замони имрӯза таҳсил карда истодаанд. вобаста ба рушди инфрасохтори сатҳи маҳал низ соҳибкорони ватандӯст ташаббускорӣ нишон дода дар деҳаи ҳанатарош ба пуррагӣ роҳҳои ҳама кӯчаҳо сангфарш гардида равшаннамоии қисме аз кӯчаҳо бо чароғҳои аз офтоб нерӯгиранда таъмин шудааст. инчунин дар ду нуқтаи дигари деҳа бо кандани чоҳи амудӣ барои сокинон оби тозаи нӯшокиро дастрас намуданд ки ҷиҳати рафъи мушкилоти сокинон мусоидат хоҳад кард. ҳоло раванди корҳои сохтмонӣ барои бунёди пойдевори нуқтаи захиравии об идома дорад. толори варзишӣ, майдончаи хурди футбол, марказҳои гуногуни хизматрасонӣ ва дигар иқдомҳои ободонӣ дар деҳаи ҳанатарош бо саҳми соҳибкорон бунёд шуда, сокинон аз онҳо ба таври васеъ баҳрабардорӣ мекунанд. ҳамчунин дар партави татбиқи чунин ҳадафҳои созанда сокинони деҳаи навбунёди файзобод низ бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин гардиданд. аҳолии деҳа ки наздики 600 хоҷагиро ташкил медиҳад, акнун ҳам ба оби ошомиданӣ дастрасӣ пайдо карданд ва ҳам барои обёриву истифодаи заминҳои назди ҳавлигӣ имконияти беҳтар фароҳам омад. бо саҳму ташаббуси соҳибкорон оянда низ амалисозии дигар иқдомҳои созанда дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия идома меёбад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи муъминобод, ахбор. дар ноҳияи фархор ба рушду пешрафти соҳаи маориф, беҳтар шудани муассисаҳои таълимию томактабӣ, ташкили синфхонаҳои фаннӣ ва рафъи норасоии ҷойи нишаст тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамо. дар зарфи 34 соли соҳибистиқлолӣ дар ноҳияи фархор баробари рушду пешрафти соҳаҳои мухталиф ҳамзамон зиёд гардидани биноҳои наву синфхонаҳои иловагӣ, фароҳамсозии мизу курсиҳо ва лавозимоти хониш дар муассисаҳои таълимӣ ба назар мерасад, ки ин аз таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати мамлакат хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад. натиҷаи чунин ташаббусу дастгириҳост, ки соҳаи калидӣ дар ноҳия сол аз сол рушди ҳамаҷониба пайдо намуда истодааст. ба иттилои масъулон, айни ҳол дар ноҳияи фархор 67 муассисаи таълимӣ, 10 муассисаи томактабӣ, 4 муассисаи типи нав ва дар назди ҳамаи муассисаҳои таълимӣ маркази барвақтии инкишофи кӯдак фаъолият менамояд, ки беҳтарин омӯзгорон ба онҳо дарсу машғулиятҳо мегузаранд. 3 соли охир 156 синфхонаи иловагӣ сохта ба истифода дода шуд, ки барои 7488 ҷои нишаст дар ду баст хонандагонро ба таълиму тарбия фаро гирифтааст. бунёди бинову синфхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ бо дар назардошти афзоиши шумораи аҳолӣ, зиёд гардидани шумораи муҳассилин ва ба миён омадани зарурати ҷои нишасти онҳо нигаронида шуда, имрӯз ин масоил дар ноҳия ҳалли худро ёфтааст ва айни ҳол хонандагон дар шароити муосир ба таҳсил фаро гирифта шуданд. арҷгузорӣ ба мақоми омӯзгор дар кишвар низ масъулияти аҳли зиёро дуча намуда, фаъолияти софтдилонаву содиқонаи онҳо дар роҳи расидан ба дастоварҳои назаррас беш аз пеш мушоҳида мешавад. мисоли равшанро метавон дар ин ноҳия эҳсос намуд, зеро таваҷҷӯҳи омӯзгорон ҷиҳати ҷалби муҳассилин ба озмунҳои гуногуни ҷумҳуриявию байналмилалӣ то рафт зиёд шуда, дастовардҳо дар ин самт сол аз сол афзун мегардад. дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ имсол хонандагони муассисаи таълимии ноҳияи фархор иштирок намуданд, ки 24 ҷои ифтихорӣ ва ҷойҳои намоёнро мо тавонистем ки соҳиб гардем. масъулон мақсад доранд, ки бо фароҳам гардидани чунин шароиту имкониятҳо минбаъд низ дар рушду тақвият бахшидани соҳаи муҳими ҷомеа саҳми арзанда гузоранд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, Ахбор. дар ноҳияи Сандгвор 3 муассисаи томактабӣ ва 22 гурӯҳи маркази инкишофи кӯдакон фаъолият дошта, дар онҳо 446 кӯдак ба таҳсил фаро гирифта шудааст. аз ҷумла барои амалӣ шудани барномаи рушди таҳсилоти томактабӣ дар маркази ноҳия сохтмони бинои наву замонавӣ идома дорад. гузориш дар ин хусус.
در پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی جمهوری به راهبران ولایت‌ها و شهر ناحیه‌ها دستور داده شده است که در 5 سال آینده با نظرداشت افزایش اهالی در هر یک محل اهالینشین که 100 عائله زندگی می‌کند یک مؤسسه تا مکتبی بنیاد نمایند. زیرا زینه تحصیلات تا مکتبی برای تشکل قابلیت ذهنی کودکان مرحله خیلی هم مهم به حساب رفته. آموزش بروقتی کودک برای گرفتن تحصیل من بعد در مکتب زمینه اساسی میگذارد. برنامه رشد مؤسسه‌های تحصیلات تا مکتبی و تحصیلات عمومی خصوصی در جمهوری تاجیکستان یکی از سمت‌های اساسی دستگیری و همکاری کودکان با بخش خصوصی به شمار رفته. در این زمینه در مرکز ناحیه سنگوار سال گذشته بینای دوآشانه باغچه کودکانه برای 96 جای آغاز گردیده بود که کارهای ساختمانی با نظرداشت مبلغ‌گذاری مرحله به مرحله عملی شده ایستاده است. از روی معلومات شعبه معارف 1550 نفر کودکان سنی 4-5-6 ساله همگی 446 نفر در مؤسسه‌های تا مکتبی و مرکزهای کودکان به تعلیم و تربیه فرا گرفته شده است. با مقصد عملی شدن برنامه رشد تحصیلات تا مکتبی و جلب بیشتر کودکان به مؤسسه‌های تا مکتبی برای 5 سال پیش آمد در ناحیه سنگوار ساختمان 5 بینای نو از همه سرچشمه‌های مبلغ‌گذاری پیش بینی شده است تا شماره بیشتر کودکان به تحصیل فرا گرفته شوند. زیرا رسالت کودکستان باید نسل را تربیت نماید که صادق و خودآگاه اینچنین وطن دوست به وایه رسانیده شود. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار. تطبیق پیگیرانه تدبیرها جهت استفاده ثمرناک و صرفه‌کارانه نیروی برق و رشد منبع‌های برقرار شونده انرژی به تحکیم پایه‌های نظام انرژتیکی ملی مساعدت می‌نماید، ولی هنوز هم در بعضی حالت‌ها قاعده ویرانکنی‌ها در سمت استفاده نیروی برق به نظر می‌رسند که باعث زیادشوی تلفات و مشکلی پیش آوردن به نظام منظم تأمینات می‌گردند. گزارش همکاران ما. استقلالیت انرژتیکی از هدف‌های استراتژی و نشانداد اصلی برای پیشرفت اقتصادیات محسوب می‌یابد. در زمان صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان به بنیاد نظام یگانه و به کار انداختن اقتدارهای نو انرژتیکی نائل گردید. در این زمینه از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه یاوان جهت استفاده عاقلانه و صرفه‌کارانه نیروی برق منتظم کارهای فهماندهی میان اهالی، تشکیلات و مؤسسه‌ها و سوبیکت‌های خواجگیدار راه اندازی می‌گردند. با مقصد صرفه نیروی برق و استفاده انرژی سبز در جماعت دهات گلسره یوسف‌آباد ناحیه در نقطه سوزشواری منظر آیل پانل‌های آفتابی با اقتدار 60 کیلووات نصب کرده شدند. اقدام مذکور امکان می‌دهد که مسئولین نقطه سوزشواری نیروی برق را از منبع‌های برقرار شونده به طور وسیع استفاده نموده همزمان سرباری شبکه‌های برق را کاهش دهند. این تجربه می‌تواند همچون نمونه خوب استفاده تکنولوژی‌های معاصر در بخش خدمت‌رسانی ارزیابی گردد. با وجود اندیشیدن تدبیرهای مشخص هنوز هم در بعضی حالت‌ها قاعده ویرانکنی‌ها در سمت استفاده نیروی برق به نظر می‌رسند که باعث زیادشوی تلفات و خللدار گردیدن نظام منتظم تأمینات می‌گردد. از جمله در زیر ایستگاه برقی نگینه از جانب کارمندان شبکه‌های برق با یک قطار مرکزهای تجارتی خط برق غیرقانونی کشیده شده، فعالیت آنها به حجتگذاری و اجازتنامه دخلدار به راه مانده شده است. در نتیجه سنجش‌های گذرانیده شده کارمندان اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه باختر ولایت ختلان قانونشکنی‌های مذکور آشکار گردیده نسبت به حالت‌های معین شده سندهای مقرر گردیده ترتیب داده شده‌اند. در مجموع استفاده درست و صرفه‌کارانه نیروی برق نه تنها به بودجه هر یک عائله منفعت آور میباشد، بلکه بر رشد اقتصادیات ملی نیز سهمی ارزنده گذاشته زمینه استوار نظام انرژتیکی کشور را تحکیم میبخشد. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، ناحیه یاوان، اخبار.
дар ноҳияи Деваштич ва шаҳри Турсунзода оид ба муқовимат ба савдои одамон вохӯрии судманд доир гардид. Зибни вохӯрӣ роҷеъ ба роҳу усулҳои муқовимат ба савдои одамон ва омилҳои пешгирӣ намудани ҷинояткорӣ байни ноболиғон мавриди омӯзиш қарор гирифт. гузориш дар ин хусус. дар ҷаласаи муштараки комиссияи байниидоравӣ оид ба муқовимат ба савдои одамон ки бо ташаббуси мақомоти маҳаллии ноҳияи Деваштич ва ҳифзи ҳуқуқу тартибот доир гардид, масъалаҳои марбут ба мафҳуми савдои одамон дар заминаи санадҳои байналмилалии ҳуқуқӣ ва миллӣ, мафҳум, моҳият, вазифаҳо ва мақсадҳои механизми миллии бозравонии қурбониёни савдои одамон ошкор намуданд, арзёбии хавфу хатарҳо ва эҳтиёҷоти қурбониёни савдои одамон матраҳ шуданд. Қайд гардид ки савдои одам ҷинояти вазнин ба шумор рафта, дар ҳамаи кишварҳо тибқи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ҷазо пешбинӣ гардидааст, ки аз вазнинтарин ҷиноятҳои ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. Зеро амали мазкур ҳуқуқи асосии инсон, ҳуқуқ ба озодӣ ва амниятро вайрон мекунад. Зимни ҷаласа таъкид шуд, ки корбарии дастаҷамъона ва фаъолияти босамари комиссияҳои ҳудудии байниидоравии муқовимат ба савдои одамон дар шаҳру ноҳияҳо метавонад ҷиҳати пешгирӣ аз ин зуҳуроти номатлуб мусоидат намояд. Дар идомаи ҷаласаи муштарак масъулин изҳор намуданд, ки бояд муқовимат ба савдои одамон, муносибат бо қурбониёни савдои одамон, ҳифзи ҳуқуқу озодии инсон ва дигар паҳлӯҳои муҳими марбут ба ин самт дар меҳвари фаъолияти комиссияҳо, масъулини дахлдор ва дар маҷмӯъ аҳли ҷомеа қарор гирад. Фирдавс Умарзода, Орзу Маъруфзода, ноҳияи Деваштич, Ахбор. дар шаҳри Турсунзода ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозӣ фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр вобаста ба паст намудани вазъи ҷинояткорӣ баргузор гардид. Дар кори он масъулини мақомоти прокуратура ва дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ иштирок карданд. Баромадкунандагон оид ба вазъи ҷинояткорӣ, натиҷаҳои таҳлили омурӣ, сабабу омилҳои ба содиршавии ҷиноят мусоидаткунанда ва тадбирҳои андешидашуда ахбороти муфассал пешниҳод карданд. Зикр гардид, ки таҳкими ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, баландбардоштани сатҳи огоҳонӣ ва маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, инчунин андешидани чораҳои пешгирикунанда дар маҳалҳо аз самти асосии фаъолият ба ҳисоб меравад. Илова бар ин таъкид гардид, ки натиҷаи асосии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бояд пеш аз ҳама дар пешгирии ҷинояткорӣ бартараф намудани сабабу омилҳои ба он мусоидаткунанда ва таъмини волояти қонун ифода ёбад. Дар фарҷом аз аҳли толор даъват ба амал оварда шуд, ки ҷиҳати пешгирии ҷинояткорӣ корҳои фаҳмондадиҳиро пурзур намоянд. бо мақсади баландбардоштани сатҳи омодабошии аҳолӣ ва сохторҳои марбута дар шаҳри Нораки вилояти Хатлон ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ ва машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ баргузор гардид. Дар ин чорабинии ҳарби сиёсӣ сокинони касбу кори гуногун, ки дар ҳайати захираҳои сафарбарӣ қарор доранд, фаъолона ширкат намуда омодагии хешро баҳри дифои ватан нишон доданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо мақсади санҷиши омодабошии қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарии шаҳри Нораки вилояти Хатлон, шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта ва захираҳои сафарбарии шаҳр бо ишораи таълимии бонги хатар бархезонида шуданд. қабл аз оғози ҷамъомат дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Норак истоди мудофиаи ҳудудӣ ташкил ва баргузор карда шуд. дар ҷаласа сардори истоди генералии қувваҳои мусаллаҳ, муовини якуми вазири мудофиаи кишвар, сардори мудофиаи ҳудудии шаҳр ва дигар аъзоёни стод ширкат варзида масъалаҳои муҳими самти мазкурро мавриди баррасӣ қарор доданд. сипас аъзои ситод аз нуқтаи муайян гардида, ки шумораи зиёди шаҳрвандон ва техникаҳои гуногуни хоҷагии халқ ҷамъ оварда шуда буданд, боздид намуданд. ба шаҳрвандон ҷиҳати иштироки фаъолона изҳори сипосу миннатдорӣ баён карда шуд ва зикр гардид, ки ин масъулияти баланди сокинон аз ватандӯстию меҳанпарастии онҳо шаҳодат медиҳад. масъулини зимми суханронӣ доир ба таваҷҷӯҳи доимии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалирахмон ба соҳаи мудофиаи ҳудудӣ ибрози назар намуда баргузории чунин чорабиниҳоро муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуданд. ҳамзамон дар ҷараёни ҷамъомат як қатор шаҳрвандон ва волидайни фаъол бо ифтихорнома ва сипоснома сарфароз гардонида шуданд. дар шаҳри Истаравшан маъракаи сабзу хуррамгардонӣ ва ниҳолшинонӣ вусъати тоза касб намудааст. аз ҷумла дар канори шоҳроҳи байналмилалии Душанбеи Истаравшан Хуҷандчаноқ маъракаи кабудизоркунӣ доир гардида наздики 500 бех ниҳоли санавбар шинонида шуд. тафсилот дар ин хусус.
با مقصدی در سطح بلند پیشواز گرفتن جشن‌های ملی در پیش ایستاده و تطبیق برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 در شهر ایسترافشان یک قطار چاره‌بینی‌های سبز و خرمگردانی و سازندگی‌های جشنی به نقشه گرفته شده. کارها در این سمت با مرام ادامه دارند. از جمله امروز با اقدام و تشبس‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی و بخش حفظ محیط زیست شهر ایسترافشان در کنار شاهراه اهمیت بین‌المللی داشته دوشنبه ایسترافشان خوجندچناق معرکه نهالشینانی دایر گردید. در این عملی سازنده و غمخواری به طبیعت برابر مسئولین و کارمندان مقامات محلی و بخش حفظ محیط زیست، ساکنان و خواجگیداران زحمت‌پیشه جماعت‌های دهاتی شهر ایسترافشان فعالان شرکت ورزیده نزدیک 500 بیخ نهالان صنوبر را طبق قاعده‌های پیشرفته آگروتکنیکی شنانیدند. گفته شد که مقصد از برگزاری تدبیرهای سبزگردانی مساعدت کردن به تازگی آب و هوا، کاهش دادن اروزیای خاک و با این وسیله تبدیل دادن تاجیکستان به کشوری سبز به شمار می‌رود. مسئولین هدف تشکیل معرکه نهالشینانی را قبل از همه اجرای دستور و هدایت‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و تطبیق برنامه درازمدتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان معنی داد کردند. عین حال در خواجگاه دهقانی نزد کارخانه تشکیلات‌ها و مؤسسه‌ها شنانیدن درختان میوه‌دهنده آرایشی و همیشه سبز با مرام ادامه یافته. من بعد نیز چنین کارها ادامه داده می‌شود. طبق اطلاع بخش حفظ محیط زیست شهری ایسترافشان در دایره عملی سازی برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 در حدود شهر و دهات ایسترافشان نزدیک 70,000 بیخ نهالان گوناگون میوه‌دهنده، سایه افکن و گل و بوته‌های آرایشی شنانیده می‌شوند. این تدبیر الحال در 10 جماعت دهات و 22 کمیته محلی شهری ایسترافشان با برگزاری حشرهای دسته‌جمعانه با مرام ادامه دارد. فردوس عمرزاده، آرزو معروفزاده، شهری ایسترافشان، اخبار. جهت وسعت بخشیدن کارهای آبادانی و سازندگی همچنین سرسبز و خرم گرداندن هر یک گوشه و کنار مملکت و پیشواز سزاوار از جشن 35مین سالگرد استقلال دولتی در شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان معرکه نهالشینانی وسعت تازه پیدا نموده است. در این زمینه در ناحیه روشن زیاده از 500 بیخ نهال همیشه سبز شنانیده شد. ادامه موضوع در گزارش همکاران ما. با استفاده از مساعده باد و هوای امساله در شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان معرکه کبودیزارکنی متشکلانه دوام یافته. این روند در ناحیه روشن برگزار گردید. در معرکه نهالشینانی کارمندان مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان، ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون ناحیه روشن شرکت ورزیده نهالشینانی را دسته‌جمعانه برگزار نمودند. معرکه نهالشینانی مطابق به طلبات امروزه آگروتکنیکی برگزار شده. تمام طلبات بی‌خطری نشونمای آن به نظر گرفته شده است. در مرحله اول بیش از 500 بیخ درختان همیشه سبز شنانده شده. در منطقه‌های دیگر ناحیه این معرکه مهم سبز و خرمگردانی ادامه دارد. مردم ناحیه روشن مردم زحمتکش بوده، برای آبادانی، سازندگی، بنیادکاری سهم خود را می‌گذارند. هر سال در ناحیه روشن معرکه آبادانی و کبودیزارکنی می‌رود. همچنین کشت بروقتی کارتوشکا در جماعت دهات ناحیه روشن براه مانده شده. در مساحت 50 گکتار زمین کارتوشکا شنانده شد که این اقدام زمینه خوب برای رواج و رونق بخشیدن کارتوشکا پروری محسوب می‌یابد. با مقصد اجرای دستور و سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان اوید به وسیع نمودن میدان‌های کشت کارتوشکا در خواجگی‌های کشاورزی ناحیه شدگار بهاری با سرعت بلند ادامه دارد. 20 گکتار زمین نو با کشت بهاری تیار کردیم. شدگار گذراندیم، شدگار بر وقتی باوری. این زمین نوی که برای زراعت‌های پولیزی، کارتوشکا، پیاز و دیگر زراعت‌های پولیزی علاقه تیار کردیم. جایز ذکر است که با کمک و دستگیری‌های حکومت کشور خاصه طبق دستور و سپارش‌های پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان کشاورزان ولایت در سال گذشته صاحب زیاده از 200 تکنیک و لوازمات ضروری کشاورزی گردیدند که تعداد زیادی تکنیک‌های کشاورزی دسترس خواجگی‌های دهقانی ناحیه روشن نیز گردیدند. دهقانان ناحیه روشن در برابر کشت دیگر زراعت‌های کشاورزی همساله برای پرورش و استحصال کارتوشکای خوشصفت زحمت کشیده. امسال نیز مقصد دارند در تامین امنیت اوضاع‌قواری که یکی از هدف‌های استراتژی دولت و حکومت کشور به حساب می‌رود سهم مناسب خود را گذارند. مهیره طاهر، مبارکشوی رستم، ناحیه روشن، اخبار.
имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори кишвар омодагиҳо ба мавсими киштукори баҳорӣ ҷараён дорад. Дар ҳамин замина дар ноҳияи рӯдакӣ низ техникаҳои кишоварзӣ пурра аз муоинаи техникӣ гузашта ба саҳро омода карда шуданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. омили асосии баланд бардоштани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дастрасии хоҷагидорон ба техника ва мошиналоти муосир аст. солҳои охир бо дастгирии ҳукумати кишвар воридоти техникаҳои нави кишоварзӣ ва дастрасии онҳо ба хоҷагидорони мамлакат бештар шудааст, чунки ин омил кори кишоварзонро дар самти кишту кор осон менамояд. тибқи дурнамо имсол дар ноҳияи рӯдакӣ дар майдони 350 гектар пахта, 500 гектар картошка ва 910 гектар замин сабзавот кишт карда мешавад. барои кишти ин миқдор замин дастрасӣ доштан ба техникаи кишоварзӣ ва истифодаи самараноки онҳо муҳим дониста мешавад. дар рӯзҳои аввали фасли баҳор аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ зиёда аз 100 техника ва мошиналоти кишоварзӣ ба хатти тайёр гузошта шуд. дар ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ зиёда аз 620 адад техникаи кишоварзӣ яъне ҳамагӣ ба қайд гирифта шудааст ки аз он 450 ададаш коршоям дар ҳолати омодаи кор мебошад. ба ҳолати ҳамирӯза дар заминҳои ноҳияи рӯдакӣ 360 гектар картошка гузаронида шуд. инчунин заминҳоро ба кишти сабзавоту ба кишти пахта омода намуда тайёрӣ дида истодаем. зимни муаррифӣ масъулон бо боварӣ таъкид намуданд ки хоҷагидорон ва техникаву мошиналоти кишоварзии ноҳия барои саривақт гузаронидани корҳои саҳроӣ пурра омода мебошанд ва нақшаи пешбинишудаи кишти зироати техникӣ ва дигар намуди сабзавот дар муҳлати муайяншуда анҷом дода хоҳад шуд. амалисозии тадбири мазкур гувоҳи равшани омодагии ҷиддии кишоварзони ноҳия ба кишту кори баҳорӣ ва бо ин восита афзун намудани ҳаҷми истеҳсолу таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ғизоӣ мебошад. طبق تحقیقات سازمان عمومی جهانی تندرستی در جهان بیماری فربهی نسبت به 50 سال پیش 10 مرتبه افزایش یافته است. سالهای اخیر فربهی به یکی از بیماری‌های خطرناک سیاره مبدل گردیده آن تمام کشورهای جهان را نگران کرده است. شرح بیشتری موضوع در تهیه همکاران ما. فربهی تنها تغییریابی ظاهری نیست، بلکه زمینه پیدایش بیماری‌های گوناگون از جمله دیابت قند، فشار بلندی، بیماری‌های دل و رگ و مشکلات بوم‌ها را فراهم می‌آورد. مشکلاتی که سالهای اخیر نه تنها در کشور ما بلکه در تمام جهان رو به افزایش دارد. طبیبان تاکید میکنند که وزن زیادتی میتواند به صفت زندگی تاثیر منفی رساند و حتی دوامناکی عمر را کاهش دهد. بیماری‌های قند، فشار بلندی شرايين، چرب زیرکنی جگر، سنگ تلخدان، کجشوی استون موره، چوره استون موره و غیره اینها با بیماری فربهی علاقه زیست دارند. یعنی یکی از عوارض‌های این بیماری فربهی به حساب می‌روند. سبب‌های اساسی فربهی پیش از همه به طرز حیات انسان وابسته‌اند. استعمال از حد زیاد غذاهای سرروغن و سرقند، نوشاکی‌های گازناک و محصولات تیز تیار، همچنین کم حرکتی و ساعت‌های طولانی نشستن عامل‌های اساسی افزایش وزن بدن به حساب می‌روند. در برابر این استرس و رژه نادرست خواب نیز می‌توانند به مبادله ماده‌ها تأثیر رسانند. دو چیز اساسی در جامعه ما موجود است که به همین بیماری فربهی یا وزن زیادتی آورده می‌رسانند. در مد اول پرخوری یا که از حد زیاد استعمال آن خوراک‌هایی که انسان را فربه می‌کنند. یعنی من در نظر دارم موادهای قنادی، موادهای شیرینی، موادهایی که تیز تیار، خب از حد زیاد استعمال مواد نانی یکی از عامل‌های اساسی بیماری فربهی همین به حساب می‌رود. برای پیشگیری فربهی پیش از همه باید توازن بین غذا و حرکت نگاه داشته شود. همزمان کم کردن استعمال شکر، نمک و خوراک‌های سرروغن خیلی مهم است. نوشیدن آب کافی نیز به فعالیت درست ارگانیسم مساعدت می‌کند. فعالیت جسمانی یکی از راه‌های مؤثر پیشگیری فربهی به شمار می‌رود. پیاده‌گردی، دویدن، ورزش در تالار یا حتی مشق‌های سبک خانگی می‌توانند به نگاه داشتن وزن معتدل کمک رسانند. طبیبان مصلحت می‌دهند که هر روز نه کمتر از 3 دقیقه به حرکت مشغول شدن از منفعت خالی نیست.
қобили зикр аст ки пешгирии фарбеҳӣ бояд аз синни кӯдакӣ оғоз гардад. Ташаккули одатҳои солими ғизоӣ ва ҷалби кӯдакон ба варзиш метавонанд дар оянда онҳоро аз мушкилоти зиёди вазн ва оқибатҳои он эмин нигоҳ дорад. Коршиносон ҳамчунин таъкид мекунанд ки дар сурати зиёд шудани вазн беҳтар аст ба табиб муроҷиат карда шавад, зеро баъзан фарбеҳӣ метавонад бо омилҳои ирсӣ ё ихтилоли гармонӣ алоқаманд бошад ва ниёз ба машварати мутахассис дошта бошад. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои кишвар барои пагоҳ 4 марти соли 2026 шинос менамоем. мутахассисони агентии об و ҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо борон меборад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 2-7 дараҷа, рӯзона 10-15 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 3-8 дараҷа хунук, рӯзона 3-8 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо борон меборад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 8-13 дараҷа, рӯзона 16-21 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа, рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои абрнок, шабона асосан бебориш пешгӯӣ шуда, рӯзона дар водиҳо борон борида, дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ боришоти борон ва барф ба амал меояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 5-10 дараҷа, рӯзона 8-13 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм, рӯзона 4-9 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои абрнок пешгӯӣ шуда, дар водиҳо борон борида, дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ боришоти борон ва барф ба амал меояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 7-12 дараҷа, рӯзона 11-16 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 8-13 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои абрнок пешгӯӣ шуда, борон меборад. ҳарорати ҳаво шабона 10-12 дараҷа, рӯзона 14-16 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таъби хушуболидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.